Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо мекунед, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед ва бовар мекунед ай мо билет мегирем, ҳаматон да ҳурмат. Ростӣ чанд бор шид дар ҳамин масъала гап мезанам, некем бо мепурсам барое ки неуверениян дар ҳамин масъалае ки Уралкомпания духтар дар кор ҳаста ё ки несте. Ман дар чанд видеомам гуфта будам ва дар ин видеом гуфтам гапҳо дилпир гап занам, барое ки мақсад шумо бовар кунед. Ҳаматон Уралкомпания сайти официалниш бидроен. Ҳамунҷа худаш мақсад агар Уралкомпания Узбекистон парвоз куна, духтар дар кор ҳаста, яъне ки тест мепурсанд. Некем агар ки ай Россия ай кадом шаҳреш ки набоша ба Тоҷикистон парвоз куна, духтар дар кор неста. Иша худша ҳамин Уралкомпания официални қонунӣ заявит кардагиай дар сайташ. Ва бигем ки пашти ҳар рӯз ай ҳамаи шаҳрҳо, ай Домодедово ва ай Жуковский, ай Екатеринбург пересадка хати кадом шаҳре ки ҳаста дар Россия бисёр мақсад пересадка вариантҳо доранд. Одаморо роӣ мекунем, ягон тайваёра духтар намепурсанд ва дар дигар видеомам монда будам ки бе духтар пересадка қатъиян гузашта рафта буданд. Мақсад ки кадом нафаре ки билет дорен ай Уралкомпания наспорен, ҳамун мақсад ни за что шумо пул меспорем. Шояд баъзе авиакассаҳо боянд ки духтар дар кор ай, боваршон накунед агар Уралкомпания боша 100% мегум ҳамин чиза худаш заявит кардагиай. Ман ин нафара мақсад мегум ҳамин чиза намепурсанд. Агар якташа ки мепурсидан мара занг мезадан мегуфтанд ки Уралкомпания моро духтар пурсид. Кадомед ки дошта бошед наспоред, барое ки мумкин нестай, намепурсанд. Ҳамаи представитело худшон медонанд ки ҳамин Уралда духтар дар кор нестай. Ва баъдан Урала қатъи ютер перепутат накунед ки ютер ай Внуковай вайда духтар дар кор ай, ё ки самолёти С-1 идам духтар дар кор ай, самолёти Somon Air иштам дар кор ай. Дар аэропорт Домодедово 3000 ай тишине 3 соат пеш ай регистратсия биёин успед мекунед. Дар дигар аэропортҳо Жуковский, Шермет ва Внукова 2750 рублай ки ҳамин 3 соат пеш ай регистратсия дар аэропорт шавен 100% успед мекунед. Ва нашодчи маълумотем бисёр савол шидестае ки меган QR-код мепурсанд, яъне ки ваксинатсия кардан дар кор ай. Ҳамхали гап ҳастае, некем ҳозир не, ҳозир ҳам фақат тест спорида рафтестиян. Агар ки 1 декабр мақсад ба парвозо ваксинатсия қатъи, яъне ки QR-код қатъи шава, бо мо шуморо хабардор мекунем. ин мумкин шава, мумкин ки нашава. Барои мо ҳозир ҳечи гуфта наметонем. Некем агар ки ҳамхали шаванд 1 декабр, бо мо шуморо мефаҳмонем ки чӣ кор кардан дар кор ай. Нашод ишам переживат накунед. Ва нафарое ки билетгир боша ай раҳи дур наздик да бошед, ягон чӣ надора, биёен аэропорт Домодедово ё ки Внукова рафтен, касаи 5 пай зарина, касаи 22 пай зарина духтари тоҷик ай. Домодедово омаден ай дим вихит бидроен дасти рост касаи 88 рейсои Somon Air Тоҷикистон 90-96 Узбекистон ё ки Уралкомпания мефурӯша, метавонед ки билетотонро бигиред. Агар раҳи дур да бошед, мақсад ҳамун расходе ки мерен 4-5 ҳазор ё ки 3 ҳазор расход мешава, ҳаракат мекунем, занг бизанед дар WhatsApp ё ки прямой, ҳаракат мекунем ки билетотонро арзонтар дастрас кунем. Ва баъдан нашод чӣ маълумот бидем, нарх навои билетҳо то моҳи декабр қимат шидагиае ки бигем инеми душанбе чикал ки 10-15 рӯз пеш 12-13-14 та мегирифтем, ҳозир он нархҳо намеёбем. Моҳи декабр да ай ҳама арзону 16500 ай. Ва дастрочни да бигем ки 19-800, 20 то 24000, 23500 инем нархҳо ай. Аввали моҳи ноябрам қимат шидагиай, бахшиш аввали моҳи декабрам арзон шидагиай, охири моҳи ноябрам ва охири моҳи декабрам қимат шидагиай. Вариантҳои хуб хай ҳозир мақсад Узбекистон ҳам гирифтестиянд, шаҳри Ташкент ки ай Хуҷанд мебуранд. Хуҷанд худаш арзонтар ай 16.5, 17.5 арзонтар вариантҳош ҳастае. Ва Ташкент қатъиян рафтестиянд. Ва нафарое ки возвращение мегирен, пересадка внутренний боша, метавонед ки парвоз кунед. Некем Узбекистон ё ки дигар шаҳрҳо боша намешавад. Ва як чизи дига ки не толка мо билети Москва, яъне ки Москва, Душанбе, Тоҷикистон, Узбекистонро мегирем, ай Тоҷикистон омаданам ё ки внутренний парвозода билетошонро мегирем, занг бизанем, ҳаракат мекунем, дастрас кунем. Ва Уралкомпания ай Тоҷикистон 1-2 бародарам омада буд, ай Жуковский пурсидамшон, мега мо духтар гузаштем, мега ягон ҷода напурсидан. Хай бо ишам аниқ мекунем, мефаҳмонем. Барои кӯдакҳо то 2 солаи Somon Air 600 рублай, ай 2 сола то 12 солаи 50% ва зиёд шид
ай 12 сола як рӯзам ки гузашт ранги одами калон ҳисоб мехӯрад. А дигар самолето бошад то 2 солая беплай, ай 2 сола зиёд шид 85% мегирад то 12 солая. Хай дигар тенҷи проверка нест. Проверка чӣ хеле ки пеш буд нест. Ина последнее время бародарам нагуфтиян ки проверкамон кардиян, проверка сахтам нест. Чӣ хеле ки дар карантин буд ҳамон хелай ва жуковскиам ҳам хай ки внуку одам мепурсанд. Внуку ода 50-80% одамонро документ мепурсанд. ҳамиқа хабарои нав иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки видео тезтар биронем, хабарои навро расонем тона. ҳаматон зинда, сарбаланд, хунобод бошед. Раҳмат барои дастгиритон.